вақте ки худованд дар насибат як чизро навишта бошад, ягон роҳи гурез нест. имрӯз хушбахтона ҳамин зардолло дар насиби мо буданд. дар деҳаи дарг ҳастем. деҳаи дарга бибинед. ин зардолло табиӣ ай дасти худтон ай дарахт мегирин. ҳамҷа буромадестем мо тори санқати деҳаи дарги шариф. ин ҷое ҳаст ки нафарҳое ки соли 1941-45 ба иттиҳоди шӯравӣ барои ҳифз кардани марзу бом сафарбар шуда буданд, номи инҳо дар таърих ҳам сабт шуда буд, лекин дар санги мармар низ сабт шудагиаст. аз он ҷумла ан ҳамин фамилияе ки Нуровхе Хайрулло мебинед, ин фамилия фамилияи бобои ман аст. ҳоло ман барои шумо боз як чизи дигарро нишон медиҳам. ино ҳамаш себ ҳастанд. себ ҳастанд, лекин зардолиа бинен. зардолу бениҳоят зардоли ширин болаззат. гумон мекунам ки агар шумо низ омада истеъмол кунед, роҳат мекунед. бениҳоят ба маза. як донаи дигар хӯрдан ҳамин моменти хуб аст. як донаи дигар хӯрдан хеле хуб аст. ин себа бинед, танаша бибинед чанд қадар а, яки дохтанаша бинед. ҳар касе ки меҳнат кунад, самараи меҳнаташа ҳама вақт ба даст мебиёрад. боғдориву кишоварзӣ яке аз шуғлҳои асосии мардуми деҳа буда. анами зардоле анами хел дар тори санг қоқ мекунанд. бениҳоят ба маза мебиёрад. зардоли қоқ мегӯянд. ҳоло дӯстони азиз, ман як чизи дигарро барои шумо нишон медиҳам ки аҷоибот аст. ина нигоҳ кунед. ин номаш ғавнич ай. ғавнич дар кӯҳҳо мешавад. ин ба ягон обтиам обгирами хеле чи дар кор нест. ина ба маза аст. хӯрдан ба саломатӣ муфид буда. барои рафъи баъзан бемориҳо шояд кӯмак кунад. кӯе ки ҳамеша мардуми деҳаи дарг бо номи пешкӯҳа аст. агар ки то ними анами ки барфу борон борида фурояд, мардум мегӯянд ки айнин поён шавад, дар деҳа барфу борон мераса. агар ки поён нашавад, мегӯянд ки не, имрӯз ҳаво босоз мешавад. ҳозир бо давомашро нишон медиҳам. кандакорӣ шуғли асосии як қисми мардуми деҳа аст ва ана ҳамин биное ки шумо мебинед, мактабе ки дар он 11 сол
ман таҳсил кардаги ҳастам. Иборат аз 3 ошиёна аст. ҳаҷманам хело калон ҳаст. асостаринаш нигоҳ кунед ки боғи мактаб пур аз меваву дигар чизҳо ҳаста ки ҳамаш заҳмати мардуми ҳамин деҳ ҳаст. худо нигаҳбони шумо бошад. инами зардолуҳо ҳастанд. зардолу картошка. шумо ҳам омада истеъмол кунед.